دیگران میلیاردر شدن را آموزانید. تجربه شما خیلی جالب است. бале нигоҳ кунед, ман наметавонам кафолат диҳам ки ба касе меомӯзонам ва ӯ бешубҳа миллиардер мешавад. Кафолат намедиҳам, чунки дар ин раванд омилҳо хеле зиёданд, аммо ман метавонам имкониятҳояшро зиёд гардонам. ана ҳамин хеле муҳим аст. шартан агар 1000 касро гирем, масалан дар ин ҷо 1000 касу дар ин ҷо 1000 каси дигар, шартан мегӯем ки аз ин 1000 кас якеашон миллиардер мешавад. тахминан мегӯем. Бале. Аммо дар байни ин 1000 кас ки ман ҳастам, шояд як не якчанд нафарашон миллиардер шаванд. имконияташон дар бештар он ҷо аст. миллиардерҳо зиёдтар мешаванд. ман танҳо эҳтимолиятро зиёд мегардонам. Барои он ки дар интиҳои кор омилҳо хеле зиёданд, бешуморанд. ин вобаста аст ба нерӯи инсон, хислатҳои ӯ, ҷаҳонбинии ӯ, фикрронии ӯ, имкониятҳои ӯ, қобилияти ӯ. хулоса омилҳо зиёданд. дуруст бале. вале боз бинед, ман чӣ хел эҳтимолиятро зиёд мекунам? аз ҳисоби чӣ ман эҳтимолиятро афзун мегардонам? На аз ҳисоби он ки ман ба ӯ мегӯям ки чӣ кор кунад ва чӣ тавр кунад, балки аз ҳисоби он ки ман ба ӯ мегӯям ки чӣ корро бояд накунад. ин хеле самарабахш аст. барои он ки фаҳмидани накардани баъзе корҳо аз кардани корҳои муайян муҳимтар аст. чунки ба ин нерӯ ва ресурсҳоятро сарф мекунию қафо меравӣ. ҳар гуна хато туро 5 сол қафо мекашад. ман дар ин бобат чунин мегӯям: ҳеҷ гоҳ ду нав хато накунед. аслан хато кардану аз он ибрат гирифтан хеле хуб аст, аммо ду нав хатое ҳаст ки роҳ додан лозим нест, кардан дар кор нест. нави якуми хато хатоҳои такрорист. як хаторо такрор кардан. он гоҳ шумо дар як ҷо давр мезанед. хаторо такрор карда шумо ҳеҷ гоҳ муваффақ намешавед. ин корро кардан дар кор нест. ва нави дуюми хато хатоҳоест ки оқибаташ ислоҳнашаванда аст. яъне дар ҳаёти ҳар як инсон ҳамин гуна хатоҳо ҳастанд ки оқибаташро ислоҳ кардан номумкин аст. масалан шумо бизнес доред ва ба назди ягон мансабдор меравед ва ӯро ба як қисми тиҷорат шарик мегардонед. хатое ки оқибаташ ислоҳнашаванда аст. тамом, шумо пагоҳ ба ӯ гуфта наметавонед ки бубахшед, биёед дигар ҳамкорӣ намекунем. тамом, роҳи бозгашт нест. хулоса ҳамин хел аст. хуш, лутфан бигӯед. ман дигаронро намедонам. тавре ки ҳоло гуфтед, ман низ хатои навъи якумро доштам. муддати дароз тарки одат амри маҳол гуфтанд. ин воқеан чунин аст. ман муддати зиёд чунин кардам, то даме ки тақдир маро сахт ҷазо надод. хайр, бисёр бой додам, сахт азоб кашидам ва баъд дарк кардам ки фалон корро дигар ҳаргиз кардан дар кор нест. табре ки шумо гуфтед, ман баъзан сармоягузорӣ мекардаму вақт надоштам ки тафтиш кунам. сармоягузорӣ мекардам ва аз ҳама аҷибаш ман ин корро давом медодам. дар он сӯ зиён медидам, якеро бой медодам ва боз ба ҳамон кор сармоягузорӣ мекардам. қариб $1 миллион, аниқтараш $850,000. ин пули зиёд аст. бой додам, боз ба дигаре сармоягузорӣ мекардам ва фаҳмида наметавонистам. واقعا اگر انسان در وقتش خطایش را فهمد و دیگر تکرار نکند، این درسی کلانی خواهد بود. درسی خیلی عالی. این خیلی مهم است. چنین خطاها از کجا پیدا می شوند؟ اصلا من در ساحه فکررانی درست بسیار کار کردم. فکررانی درست از جهانبینی سالم تشکل می یابد. جهانبینی سالم در اساس باوری تشکل می یابد. باوری باطنی ما. پس چنین خطاها از کجا پیدا می شوند؟ از باوری نادرستی ما پیدا می شوند. که پول خودش کار میکند. و ما چنین فکر میکنیم. حالا سرمایه گذاری میکنم و بعد پول خودش کار میکند. من کار نمیکنم. یعنی گمان میکنیم که پول خودش کار میکند. این یک افسانه خالی است. پول خودش کار نمیکند. پول را اداره کردن در کار. پول اصلا به مانند جانور است. چارپاست. اگر اداره کردن نتوانی هر سو پراکنده میشوند. حیوانات همیشه میکوشند که گریخته پراکنده شوند. همیشه دیگران کوشش میکنند که آنها را دزدند. همیشه دیگران کوشش میکنند که آنها را به فایده خود استفاده برند. برای همین پولی که اداره نمیکنید پول شما نیست. برای همین وقتی شما در جای سرمایه گذاری میکنید و گمان میکنید که پول خودش کار میکند، این خطاست. باید شما کار کنید. بله. از این رو حالا سوال چنین است: چی طور باید کار کرد؟ مسئله کاری جسمانی نیست، بیل و کلان زدن نیست. شما سرمایه گذارید کو؟ بله. کاری اساسی سرمایه گذار توجه است. دقت کردن. اکنون چی کار باید کنی که لایحه های بسیار داری و به همه‌شان وقت جدا کنی؟ برای این به هر یک لایحه ظهور میکند 3 و یا از همه زیاد 5 خصوصیت اساسی کلیدی. توسط آنها تو میتوانی سالمی هر یک لایحه را ببینی. تمام. تو تنها 3 یا 5 رقم را نظارت میکنی در هر یک لایحه. در دوامی کار آن میتواند مایل کند. اگر مایل کنی به طرفی منفی رود، تو بیشتر و شخورتر میدروی. الکی 10 خصوصیت را میبینی.
мебинӣ ки он ҷо майли манфӣ аст, поёнравӣ. Ту чуқуртар медароӣ, аллакай 15 торо мебинӣ. Баъд боз медароӣ, аллакай 100 рақам. Сипас мегӯӣ ки ҳама муҳосиботро ин ҷо биёред. Хулоса ана ҳамин тавр бояд идора кард. Яъне бояд танҳо бо параметрҳои калидӣ идора намуд. манзуратон натиҷа аст. қисмати охир. барои ин дар ҳар як бизнес ман ҳамеша кӯшиш мекунам се параметрҳои калидиро ошкор намоям, ки бе он бизнес мемирад. бале, аммо он параметрҳо пурра солимии ин бизнесро нишон медиҳанд. масалан, вақте ки шумо худатонро бад ҳис кунед, духтурон чӣ кор мекунанд? аввалин коре ки мекунанд, чен кардани ҳарорат аст. ҳарорататонро месанҷанд. ҳароратсанҷ мемонанд. ин гӯё нишондоди аблаҳона бар ин менамояд, аммо не. нишондоди якум ин буд ки шумо худро бад ҳис кардед. Бале. духтур ҳанӯз намедонад ки куҷои шумо бемор аст. ӯ ҳанӯз намедонад ки шумо чӣ беморӣ доред, аммо аллакай мефаҳмад ки мушкилие доред. шумо солим нестед, аммо намедонад ки чӣ беморӣ доред, вале аниқ медонад ки шумо солим нестед. аз рӯи ин сигнал бале, бо як параметр. ман ҳамчунинам. дар ҳар як тиҷоратам се параметр ё хусусият дорам. айнан мисли ҳароратсанҷ. вақте вазъият бад шавад, ман дарҳол мегӯям, дар он ҷо вазъият солим нест. ман ҳанӯз намедонам ки чӣ гап аст, аммо он ҷо вазъият солим нест ва ман вақти бештарро ҷудо мекунам ва чуқуртар ворид мешавам. олӣ, маслиҳати хеле хуб додед. ин маслиҳати хеле фоиданок аст. дар яке аз мусоҳибаҳоятон шумо гуфтед ки вобаста ба интихоби пасттар. касе ба шумо савол дод. шумо гуфтед ки вобаста ба интихоби пасттар ба шумораи саъю талошҳоро зиёдтар кунед, то ки роҳи беҳтарин фаҳмидаву санҷида шавад. кадомаш беҳтар аст? бисанҷед гуфтед. ва баъд роҳи қавиро ба қувваттар кунед гуфтед, агар он самт воқеан хуб пеш мерафта бошад. ин ба таври онлайн хуб кор мекунад. ба таври онлайн хароҷот кам аст. маҳсулоти гуногунро дар платформаи гуногун кам месанҷӣ ва вокуниши мизоҷонро мебинию хулоса мебаронӣ. ба таври офлайн, агар кас тиҷорати хурду миёна дошта бошад, ӯ санҷиданро сар мекунад. масалан, қаҳвахона мекушояд, стио мекушояд, нуқтаи фурӯши яхмост мекушояд, сартарошхона мекушояд ва ғайра. магар ӯ қисми асосии сармояашро аз даст намедиҳад. баъдан шояд ӯ мефаҳмад ки ин кор ба ӯ мувофиқ нест, аммо акнун сармояаш камӣ мекунад. агар корро сар кунад, қарздор мешавад. ва ё ягон роҳу усули дигар ҳаст. не, нигоҳ кунед, ман ҳамеша мегӯям ки якчанд лоиҳаҳои сарнишин бикунед. баъд дар асоси ин лоиҳаҳои сарнишин кӯшишҳои хурд муайян кунед ки дар кадом самт коратон барор мегирад ва онро ба қувват кунед. бале, агар шумо бизнеси хурду миёна дошта бошед, пас ба самтҳои гуногуни бизнес надароед. бале. лоиҳаҳои сарнишинро дар бизнеси худ кашед. масалан, ба ҳар кор набояд бинӣ халон. фарз кардем шумо бо STO машғулед, хизматрасонии техникӣ ба мошинҳо. пас чиро бояд санҷед? усулҳои нави таъмирро ва ё таъмири моделҳои нави мошинҳоро ва ё касби худро беҳтар сайқал диҳед. роҳҳои навбанав, беҳтар ва осони хизматрасониятонро коркард карда бароед. ё танҳо таъмири ва ё танҳо коробкаро ба таври коробка. олӣ ба роҳ мондан дар кор. ё навъи нави хизматрасониеро санҷед. часпондани плёнкаи муҳофизатӣ. бале, ин лоиҳаи сарнишин аст. талабот ҳаст ба часпондани плёнкаи муҳофизатӣ. агар бошад, тамом корро сар кунед ва пеш равед. ва ё монтажи шина. баъд боз мебинед, рангкуниро месанҷед. аҳа, мебинед ки рангкунӣ хуб пеш намеравад, тамом, ин корро накунед. баъд моделҳоро бинед. то ин дам бо Toyota машғул будед, акнун бо Mercedes машғул шавед. Mercedes нашавад, бо дигараш машғул шавед. ин ҳама дар даруни як STO. шумо якчанд лоиҳаҳои сарнишин мекунед якчанд кӯшишҳо. барои он ки ҳадафи асосии шумо баланд кардани даромаднокии лоиҳаатон аст. бале, вақте шумо тиҷорати хурд доред, ба шумо шумораи тиҷорат не, балки даромади ҳадди баланд аз ҳамин кори мавҷуд буда дар кор аст. дар ёд доред, ман гуфтам, аввал бояд ҷиҳати даромаднокии лоиҳа кор кард. дуруст, бале. вақте ту бизнеси хурд дорӣ ва даромади он кам аст ва ту дар дигар самт сармоягузорӣ кунӣ, ин аблаҳист. ин аҳмақист. ту ҳоло аз ин ҷо пули хароҷот кардаатро нагирифтаӣ, пас мехоҳӣ аз он ҷо пул бигирӣ. имконият нест. барои ҳамин агар бо пухтупаз машғул бошӣ, хуб, масалан, нонвойхона дорӣ, пас анвои серхаридори нонҳоро паз, нони беглютенро паз, ҳар хел кулчақандҳо паз, тортҳо паз, шириниҳо паз ва ғайраву ҳоказо. ва бубин ки кадомаш сердаромад аст. ва ё даромадаш калон асту хароҷоташ кам бошад. бале. сердаромадтарашро қаб. вазифаи шумо борҳо санҷидану кӯшиш кардан аст барои зиёд кардани ҳамон тиҷорате ки шумо бо он машғулед. олӣ, хеле хуб. дӯстон, устод, одамони зиёди мо, аудиторияи мо асосан бо тиҷорати хурду миёна машғуланд. ҷавоби ин савол барои онҳо хеле муҳиму саривақтист.
ҳангоми буҳрони иқтисодӣ чӣ тавр имкониятҳои навро ёфтан мумкин аст? аз он сар мекунем ки ин муқоисакунӣ аллакай ба дили ҳама зада аст. дар забони хитоӣ маънои иероглиф буҳрон аст ва аз ду қисм иборат аст: имконият ва хатар. бале ман дар ин бора фикр карда ба хулосае омадам: аз кадом лаҳза эътиборан буҳрон имконият ва хатар ба шумор меравад. бале мушкилоти аксари одамон дар он аст ки онҳо буҳронро ҳодисаи якдафаина мешуморанд ва ё танҳо давоми муддати муайян. ва чун буҳрон шавад, гӯё ки барояш имконият пайдо шуда бошад, мегӯяд ки акнун кор мекунем. Аммо дар асл гӯё ки ӯ аз дигарон дида боақлтар аст. гӯё ки тир парида гузашта бошад. Аммо дар асл ин хел нест. буҳрон муддати муайяне тӯл мекашад. модоме ки муддате тӯл мекашад, ҳамаи буҳронҳо гуногунанд, аммо айни замон хусусиятҳои умумӣ доранд. зеро буҳронҳо марҳилаҳои худро доранд. буҳрон 5 марҳила дорад. якум пайдоиш, дуюм инкишоф, сеюм суръатёбӣ, чорум сустшавӣ ва панҷум қаҳр. бале дар қисми аввали буҳрон вақте пайдоиш, инкишоф ва суръатёбӣ сурат мегирад, дар ин давраҳо буҳрон хатари зиёд дорад. бале дар марҳилаи сустшавӣ ва қаҳр он имконият фароҳам меорад. сухани олӣ. тасаввур кунед, ярч дар кӯҳсор. аввалин сангҳо сӯи шумо афтиданро сар карданд. ин пайдоиши ярч аст. бале баъд мебинед ки хоку сангҳо ба ҳаракат медароянд. ин инкишофи ярч аст. дуруст. ва сипас мебинед ки тамоми ярч ба ҳаракат медарояд, фурӯ меравад. ва агар дар ин сурат шумо ба кӯҳ баромадан хоҳед, пас дар таги ярч мемонед. дар ин давра бояд ҳадафи шумо наҷот ёфтан. наҷот ёфтан ва кам зарар дидан бошад. ҳадафи асосиятон бояд болои кӯҳ баромадан набошад, балки гурехтан, дуртар гурехтан аз ин офат. ва чун ярч мефарояд, бале тамом, акнун хатар нест. баъди ин метавонед дар бораи ба кӯҳ баромадан фикр кунед. ана акнун шумо имконият доред. аз ин рӯ пеш аз фикр кардан дар бораи сармоягузорӣ ва дидани имкониятҳо, нахуст бояд марҳилаҳои буҳронро дарк ва муайян кунед. дақиқ фаҳмед ки он дар кадом давра аст. ҳоло ман ба шумо мегӯям, мо давраи пайдоишро гузаштем ва ҳоло дар давраи инкишофи буҳрон қарор дорем. аммо дар пеш моро марҳилаи суръатёбии буҳрон интизор аст. аз ин рӯ ман ба ҳама мегӯям, ба кеш дароед, асъори нақдинаро ба тавозун гузоред. вазифаи шумо ҳоло гурехтан аз ярч аст, то ин ки ин ҳама аз пешатон гузашта равад. бале ҳама нархҳо мефароянд, ҳеҷ чиз ба ҳеҷ ҷо намегурезад, саросима нашавед. ва чун давраи сустшавӣ фаро мерасад, он гоҳ шумо бо кишҳои худ мебароед ва гӯё ки аз байни тарбузҳо беҳтаринашро интихоб мекунед. олияшро интихоб мекунед, чунки имконияти интихоб васеъ аст. шумо чӣ фикр доред, ҷавонон дар оғози роҳи худ бо кадом кор машғул шаванд? бо кори дӯст доштаашон машғул шаванд ва ё бо тиҷорати даромаднок машғул шаванд? баъзан чунин мешавад ки кори дӯст дошта даромади хуб намеорад, кори дигаре пайдо мешавад ки даромади хуб меорад. ҳамон лаҳза ва одатан дар ин ҳолат кас ботинан мубориза мебарад, ба кори дӯст дошта вақт намерасад ва агар бо кори дӯст доштаат машғул шавӣ, пул нест. хуб, нигоҳ кунед. вақти ҳар як шахс намехандад то ки кори дӯстдоштаашро ёфта зиндагиашро хуб пеш барад. бале шумо бояд аввал фикр кунед. дар ислом ҳам омадааст: ҳадафи аввал таъмини зиндагии худ, ҳадафи дуюм таъмини наздикону хешу табор. баъди ин, вақте шумо ба ин дараҷа мерасед, метавонед аз кори дӯст надоштаатон ба дӯстдоштаатон гузаред. барои ҳамин аввалин кор бояд ин бошад ки аз набудани даромад сӯи даромад бояд рафт ва аз даромад сӯи кори дӯстдошта. яъне аввал бояд бо кори даромаднок машғул шавед. аввал коре ки пул меорад. бале аввал коре ки даромад меорад. вақте ки шумо худатон ва оилаатонро таъмин карда метавонед, вақте шумо тиҷоратро омӯхтед, баъди ин сӯи кори дӯстдошта ҳаракат кардан мумкин аст. имкониятҳо пайдо мешаванд то ба кори дӯстдоштаат гузарӣ. бале, ва кас метавонад тавре кунад ки кори дӯстдоштааш пули бештар биёрад. яъне дар ин ҷо боз дидан дар кор ки чӣ роҳҳо ҳастанд. чӣ тавр аз он бозор сохтан мумкин? вобаста ба он ки чӣ кори дӯст доштааст. аммо ҳамеша аввал бояд кореро кард ки даромад меорад. ҳатто аз ман пурсида буданд. масалан, ман коргаре ҳастам ки бо маош кор мекунам. ман даромад дорам, оилаамро таъмин мекунам, аммо мехоҳам бо кори дӯстдоштаам машғул шавам. корамро партоям ё не? ман дар чунин ҳолат мегӯям ки не, коратонро напартоед. аввал шумо пеш аз кушодани кор ва ё бизнеси дӯстдоштаатон, пеш аз сар кардани ин иқдом, нахуст дар ҷои коратон нишаста ҳамчун корманди оддӣ бояд бизнес карданро омӯзед.
бале. яъне ин мисли кирмина аст, мисли зоча дар дарун. нахуст ту бояд бизнесмен шавӣ, дар дохили коре ки маош мегирӣ. дар он ҷо бояд фикронии тиҷорӣ пайдо шавад. бале, барои ин бояд бинед ки ҳамон корхона бо чӣ машғул аст. бале. роҳбар, ҷонишинони роҳбар бояд фаҳмид ки мизоҷон аз куҷо меоянд, чаро онҳо ба шумо пул медиҳанд, барои кадом бор пул медиҳанд, барои кадом сифати бор пул медиҳанд. шумо бояд бизнеси ширкатеро ки кор мекунед омӯзед. шумо бояд фаҳмед ва ҳамчун бизнесмени оянда фикр кунед. ва аз ҳама аҷибаш, вақте шумо ин хел фикр мекунед ва ба худ масъулияти зиёд мегиред, пешоруятон ду роҳ пайдо мешавад. ё бизнеси худро мекушоед, ё вазифаатон баланд бале, мешавад. ё дар ҳамин ҷо шарик шудан метавонад то сатҳи шарикӣ бемалол бояд барояд. 100% ба шумо пешниҳод шавад ки вазифаатонро баланд кунанд, зеро ҳар як роҳбар мехоҳад ки кормандаш ҳамчун бизнесмен фикр кунад. бале, дуруст. ҳамаи бизнесменҳои ҳақиқӣ ҳаминро мехоҳанд, то чунин гурӯҳе дошта бошанд ки ба ин дараҷа расида бошад. ман бисёр роҳбарони воҳидҳои тиҷоратиамро худам тарбия кардаам. аз дохил оҳиста оҳиста омӯзондаам. агар медидам ки қобилияташон намерасад, аз берун ягон экспертро ба кор мегирифтам то омада дарс диҳанд, тайёр кунанд, омӯзонанд, системаи муайянеро ҷорӣ намоянд ва ғайра. ва онҳо оҳиста оҳиста ҳамин хел боло рафтанд ва ҳоло бо ман шарик шуданд. онҳо дар ҳар як воҳиди тиҷоратиам роҳбаранд ва ба ман сабук Бале. аст. ҳамин тариқ ман вақти бештар пайдо мекунам ва озодтарам. ва одатан одамон шикоят мекунанд ки ман мутахассисро омӯзонда тайёр мекунам ва баъд ӯ меравад. ман доим мегӯям ки ӯ ҳеҷ гоҳ намеравад агар ту ба ӯ имконияти инкишоф ёфтанро диҳӣ. чунин шароите соз ки барои ӯ аз ин бизнеси ту рафтан аблаҳӣ бошад. Бале. ҳамин тавр аст ку. бале, дуруст. барои ҳамин бизнесмени воқеӣ бояд бо дилу ҷон хоҳад кормандаш фикронии тиҷоратӣ пайдо кунад. хеле хуб. ташаккур, ҷавоби хубе додед. барои чӣ шумо устоди тиҷорат шудед? аслан на ҳама миллиардерҳо ончеро ки шумо меомӯзонед ёд медиҳанд, аммо шумо кори хеле бузург мекунед. рост мегӯям, ин кори бузург аст. барои чӣ? барои он ки ҳоло дар ҳамин суҳбатамон ман ба 3 саволи муҳимам ҷавобҳои хуб гирифтам. тавре ки худатон гуфтед, имконияти миллиардер шудани ман то ҳадди зиёд шуд. ин дуруст аст. барои чӣ? барои он ки ин хеле муҳим аст. вақте кас худ дар ин дег меҷӯшад, баъд мефаҳмад. барои ҳамин одаме ки аз ин соҳа берун аст ба осонӣ инро дарк намекунад, аммо шумо кори бузурге мекунед. хулоса сабаб чӣ буд ки шумо устоди соҳаи бизнес шудед ва дарс доданро оғоз кардед? нигоҳ кунед, пеш аз ҳама ман тамоми умр ҳама хатоҳоямро таҳлил намудам ва алгоритмҳои бисёре кардам, аз эҳтиёт барои ҳар гуна ҳолатҳои ҳаёт. ва барои такроран хато накардан маро лозим омад ки бисёр таҳлил кунам, алгоритмҳо нависам. ва ман ҳамин тариқ фаҳмидам ки ин то чӣ андоза муҳим аст ва чӣ миқдори одамон хатову иштибоҳҳои бешумор мекунанд. беохир Бесконечное количество ошибок. Бесконечное. кори устодии ман ин хел сар шуд. аввал ман дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр намуданро сар кардам, бепул дониш доданро, аммо медидам ки одамони кам ҳаёташонро тағйир медоданд. ҳамчунон ин ба сину сол ҳам вобаста аст. гап сари он аст ки вақте инсон солхӯрдатар мешавад, баъди 50 солагӣ ӯ мехоҳад ба ҷамъият хубӣ кунад, мехоҳад ба ҳама фоида расонад. аз худ чизе гузоштан мехоҳад. агар шартан гӯем, талабот ба чунин кас кам мешавад ва ӯ мехоҳад донишҳояшро паҳн кунад ва ба ӯ талабот зиёд шавад. инчунин ин бо рисолати ман алоқаманд аст. Бале. гап сари он аст ки ман рисолате ихтиёр кардам, хушбахтона зистан, ба ҷамъият ва муҳит фоидабахш будан. чаро ман чунин рисолате ихтиёр кардам? боз яке аз сабабҳояшро мегӯям. ман бо мушкилоти дарозумрӣ машғул будам ва чунин як чизро таҳлил намудам. ҳар бор вақте одамон кор карда ба нафақа мебароянд, онҳо зуд пир мешаванд. бале, пас аз ба нафақа ва чаро баромадан. онҳо пир мешаванд? барои он ки онҳо нодаркор будани худро ҳис мекунанд. бале, ва ман фаҳмидам ки дар пирӣ ҳолати аз ҳама мушкил ва хатарнок ҳисси нодаркор будан аст. нолозим будан. нолозим будан. ва ман фикр кардам, чӣ кор кунам ки умрам дароз шавад. ман андешидам, чӣ кор кунам ки талабот ба ман зиёд шавад. ман дидам ки чӣ чизе дорам ки ҷавонон надоранд. ман дониш дорам, ҷавонон бошанд надоранд. табиист ки ман барои худ фаҳмидам ки ман донишҳоямро ба дигарон мерасонам ва чун ин корро мекунам, одамон, махсусан ҷавонон хоҳанд гуфт ки ин мӯйсафед одами бад нест, бигзор умраш дароз шавад, худо ба ӯ умри дароз ато кунад. ҳамин тариқ ман дуои нек мегирам дуои нек. ва ҳис мекунам ки ба ман талабот ҳаст.
вақте ба ту талабот аст ту худро ҳамеша хуб ҳис мекунӣ, ҳаётат мазмун пайдо мекунад И опять ва боз эҳтимолияти умри дароз дидан ба вуҷуд меояд. бале аслан ҳама дар дасти худост, вале мо бо эҳтимолият кор Эҳтимолият. мекунем. Бале. ҳар коре ки мо мекунем бо эҳтимолият аст. аз ин рӯ ин алоқаманд аст якум бо ҳадафҳои худхоҳонаи умри дароз дидан, дуюм ин алоқаманд аст бо сифати зиндагӣ, сеюм ин бо сину сол алоқаманд аст, ин бо рисолати ман алоқаманд аст ва ин ҳама боиси он гашт ки фаҳмидам ки беҳтарин восита барои ман устод шуда хизмат кардан аст. ин хеле хуб аст, хеле хуб аст. шумо таҷрибаи зиёд доред ва чун шумо донишҳоятонро ба дигарон медиҳед, ин воситаи ғалаба бар марг аст. боз мушкилӣ дар он аст ки маро он нороҳат мекунад ки шумораи зиёди устураю афсонаҳо ҳастанд ки миллиардерҳо бофтаанд. созданных миллиардерами. гӯё ки миллиард доллар кор кардан хеле вазнин аст. миллиардер шудан мушкил аст. миллиардер шудан мушкил аст. аз тарафи дигар одамони зиёде ҳастанд ки онҳо ба самти нодуруст мераванд. тамоман ба дигар самт. бале, Я ман бошам барои дарс гирифтан аз хатоҳои худ маҷбур шудам ба воқеият назар кунам, вагарна кас комёб намешавад, ҳеҷ гоҳ муваффақ намегардад. агар ту дар минтақаи сӯи ягон кӯҳ меравӣ ва харитаи қалбакӣ дошта бошӣ, ҳатман хато мекунӣ. ту ҳеҷ гоҳ болои кӯҳ намебароӣ. ту бояд харитаи аслии он маҳалро дошта бошӣ. Бале. ва сипас муддате ба дасти ман харитаи аслии он минтақа меафтад. одаме ки он ҷо баромадааст, афтидааст, боз ба ҳамон ҷо меравад ва шукри худо ки бад нест. яъне ин маънои онро дорад ки харитаи ман комилан мувофиқ аст. лутфан бигӯед, чӣ фикр доред? аввалин дафъа вақти миллиардер шудед, ҳамон вақт шумо арзанда будед ва ё ҳоло чунин мешуморед ки акнун шумо арзандатару қавиед? Он вақт бо пул миллиардер будед, ҳоло бо фикронӣ ва дарки дилатон. хуб, нигоҳ кунед. он вақт ман ҳадафи дигар доштам. он вақт ҳадафи ман пулкор кардан не, балки сохтани ширкати тавонои сатҳи ҷаҳонӣ буд. барои он чанд пул дар кор ин чизи дуюм дараҷа буд. ман ҳамеша мегӯям, пул натиҷаи фаъолияти туст. ҳоло бошад, ман ҳадафи дигар дорам. ҳоло ҳадафи ман хушбахт будан аст. ин ҳадафи дигар аст. ду чизи гуногун. ду чизи гуногун. ман ҳоло миллиардер шудан намехоҳам, чунки ин як майдони гирд аст ки ман як бор давида гузаштаам. шумо дар куҷое гуфта будед ки 100 миллион басанда аст? бале, яъне ман ба он кӯҳ баромадаам. акнун боз ба он баромадан чӣ дар кор? ман акнун дигар кӯҳро интихоб кардам ва ба кӯҳи дигар меравам. ин равандҳои гуногун барои ҳадафҳои гуногун аст. бале, барои хушбахтӣ ман чунин фаҳмише дорам ки барои хушбахтӣ чӣ лозим? якчанд падидаҳо ки якеаш озодист. озодии кас. озодӣ аз якчанд бандҳо иборат аст. озодии юридикӣ, иқтисодӣ, ҷисмонӣ ва озодии муқаррарӣ. ва барои озодии иқтисодӣ доштан кас бояд даромади муайяне дошта бошад. аз ин рӯ ман мегӯям ки аз 100 миллион доллар бештар пул кор накунед. ҳамин барои басанда зиндагии аст. хуб кардан 100 миллион доллар бемалол мерасад. агар пурра сарф кардан хоҳӣ, ҳатто сарф кардан наметавонӣ. хайр, пули боқимонда сармоя шуда мемонад. бале, лутфан бигӯед, ғарб ба ҳар ҳол аз ҷиҳати иқтисодӣ ё технологӣ нисбатан пеш рафтааст. менеҷменташ рушд ёфтааст ва ғайра. шумо афзалиятҳояшро боз дар чӣ мебинед? манзурам назар ба шарқ чӣ беҳтариҳо дорад ва мо бояд чиҳоро аз онҳо омӯзем? хуб, ман чунин мегӯям, умуман мушкилии асосии инсон он аст ки инсон сӯи ҳадафи носолим меравад. баъзе одамони дунё дар роҳи нодуруст мераванд. табиист ки вақте дар роҳи нодуруст меравем, он касе ки зудтар ҳаракат мекунад, бештар дар сарбастагӣ қарор мегирад. агар ту дар роҳи нодуруст равӣ, он касе ки суръаташ баландтар аст, зудтар дар он ҷое қарор мегирад ки будан намехост. маълум мешавад ки ӯ нокому ноуҳдабаротар аст, барои он ки ба самти нодуруст меравад. ин хел аст. инсони уҳдабаро ва инсони ноуҳдабаро. бузургтарин ноуҳдабароӣ моҳирона аз уҳдаи кори нодуруст баромадан аст. дар байн сифр қарор дорад. ва чун ба дӯши шумо супорише вогузор мешавад, он одаме ки хоб аст, аз одаме ки ба самти нодуруст меравад 50% уҳдабаротар аст. уҳдабаро ва муваффақтар аст назар ба касе ки корҳои нодуруст мекунад. бале, ӯ аз одаме ки кори нодуруст мекунад 50% фоидаовартар аст. дуруст? бале. хуш, пас тасаввур кунед ки ғарб дар ин ҷост. онҳо медаванд ва моҳирона аз уҳдаи кори нодаркор мебароянд. ман чунин мешуморам ки аз пайи чизҳои моддӣ шудан
ва он фалсафаи талабот инсониятро ба сӯи роҳи сарбастае мебарад, дар худ албатта ҳақиқате дорад. нигоҳ кунед, рушди маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ чист? мо рушди кишварҳоро бо рушди маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ муайян мекунем. маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ чоҳҳои кандашуда, конҳои истифодашуда, ҳавои пур аз дуд, экологияи вайрон, зарфҳои пластикӣ, партовҳо ва табиати харобгашта мебошад. рушди маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ҳамин аст. инсоният бояд аз пайи хушбахтӣ бошад. ҳар як одам бояд аз пайи хушбахтӣ бошад. барои ҳамин дар ин бобат фалсафаи шарқ беҳтар аст. барои он ки дар фалсафаи шарқ бештар ба хушбахтии ботинӣ рӯ оварда мешавад, на ба сарватҳои зоҳирӣ ва ба худнишондиҳиҳо. дар воқеъ ғарб ҳоло оҳиста оҳиста сӯи ҳамин меравад. ҳоло дар кишварҳои пешрафтаи ғарб, масалан, фахр кардан бо сарват ин аблаҳӣ дониста мешавад. бале, дар он ҷо инро ҳоло аблаҳӣ мешуморанд. онҳо аз ин марҳила гузаштаанд. қисмати пешқадамашон ҳоло дарк мекунанд ки фахр кардан бо сарват ин аблаҳист. миллиардерҳои амрикоиро гиред. шумораи яхтаҳои миллиардерҳои Россия ва шумораи яхтаҳои миллиардерҳои амрикоиро муқоиса кунед. муқоиса нашаванда аст. онҳо пулро на ба яхтаҳо сарф мекунанд, балки ба чизҳои дигар сарф мекунанд. онҳо оддӣ зиндагӣ мекунанд. фалсафаи шарқ бошад хуб сайқал ёфтааст. одамони шарқ ба ҳар ҳол бештар ба ботини худро оварданд. масалан, фалсафаи ҷопон, хитой, фалсафаи осиёи ҷанубу шарқӣ. ба ин ҳама назар кунед. медитатсия, буддизм, ислом ва ғайра ба ҳар ҳол бештар ба ботин рӯ овардаанд, на ба зоҳир. шояд ин боз ба он алоқаманд бошад ки давоми ҳазорон сол мардум хуб тарбия ёфтаанд ва ин аз насль ба насль мегузарад. ахлоқи ҳамидакайҳо ташаккул ёфтааст. албатта ин давоми ҳазорон сол ташаккул ёфтааст. ин ҷо таърих, минтақаи зист, шумораи аҳолӣ ин ҳама нақши худро мебозанд. фалсафаи шарқӣ. ин ҷо фалсафа ба мардонаю занона ҷудо мешавад. фалсафаи ғарб нисбатан мардонатар аст. мантиқӣ, мустақим, мунтазам ва ғайра. фалсафаи рӯи шарқ нисбатан занонатар аст. ҳиссиёт, муносибат, зебоӣ аввал муҳим аст. бояд ба худиҳо ғамхор бошию баъд ба дигарон. бале, масалан, дар Россия русҳо гапашонро ба рӯят мегӯянд. дар ӯзбекистону тоҷикистон бошад, одамон аввал таъби туро мебинанд, аввал вазъи рӯҳониятро мебинанд, фикр мекунанд ки ту чӣ хел гапро қабул мекунӣ ва ғайра. бале, фикр мекунанду баъд шояд ҳатто нагӯянд. мегӯянд ки баъд худаш мефаҳмад. бале, дар ҳақиқат ин муҳимтар аст. бале, ин аз дағалона муҳимтар аст. касеро ислоҳ кардан беҳтар аст. албатта. ин айнан ҳамон ҳодиса аст. вақте ғарб ба як самт пеш меравад, шарқ ба дигар самт, яъне бо воситаҳои дигар. бо воситаҳои гуногун. муҳимаш ҳадафи онҳо каме дигар хел аст. ва умуман ҳоло дар ҷаҳон ду модели инкишофи иқтисодиёт дида мешавад. мо метавонем инро бинем. ғарбӣ, Америка ва Европа, инчунин ҳаст ҷопонӣ, ки хеле хуб пешрафта истодааст. япония, хитой, бале, масалан хитой ҳам. идеологияи Мао Цзедун. ранги пишак муҳим нест, муҳимаш ӯ мушҳоро дорад. дуруст. масалан, барои баъзе кишварҳои аврупо муҳим аст. ту сафедпӯстӣ ё сиёҳпӯст. ранги пишак чӣ фарқ дорад? муҳимаш ӯ мушҳоро дорад. сухани хуб гуфтед, хеле хуб. бинандагони гиромӣ, комментарияҳои худро нависед. шумо аз ин мусоҳиба чӣ гирифтед? барои худ чӣ бардоште кардед? ман мегӯям ки ҳоло дарси $100 миллион гирифтам. дарси $100 миллион гирифтам, чунки акнун ман аниқ медонам ки чӣ тавр маслиҳатҳои шуморо ба пул табдил диҳам. ва ман умедворам ки ҳар кадоми шумо аз ин суҳбати мо фоидае гирифтед. ҳама ба он вобаста аст ки шумо аз ин чизи лозиматонро чӣ тавр мегиред. умуман аз чунин суҳбатҳо ҳама чизи меҷустаашро мегирад. ин ба чӣ монанд аст? умуман вақте бо хиратмандон бо устодон мешинӣ, ин мисли дарёст. касе аз он бо пиёла, касе бо сатил ва касе дигар бо хум омада аз он об мегирад. ҳар чиро ки тавонӣ мегирӣ. муҳтарам Марғулан Сейсинбоев, ба шумо ташаккури зиёд. ман аз шумо бисёр миннат дорам. раҳмат ба шумо ки омада бо мо мусоҳиба анҷом додед. ба шумо ҳам ташаккур ки маро ба ин мусоҳиба даъват кардед. раҳмат ба ҳамаи бинандагону шунавандагон. агар ин наворо то охир тамошо карда бошед, пас метавонед аз поён силкаи аккаунти маро ёбед. шояд ниёз пайдо кунед. платформаи таълимӣ. обуна шавед, омӯзед, инкишоф ёбед, рушд кунед ва ба шумо барору комёбӣ хоҳонам. ташаккур. раҳмат. ташаккури зиёд ба шумо.